ассалому алайкум кадбонони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи як таоми хеле хушмаззаи туркӣ фикр мекунам ниёз ба муаррифӣ надорад. бисёриҳо ин таомро шояд дӯст медоранд ва ман ҳозир дар вақти наворгирӣ ба худам андешидам, ки технологӣ ба он дараҷа рушд мекард, ки на танҳо тасвири зебо, раванди кор, балки ана ҳамон бӯву накҳати хуши ана ҳамин таомро ҳам ба бинанда расонида мешуд. зеро чӣ бӯи хуш дорад дар маҷмӯъ, ҳам бӯи таом, ҳам бӯи ин сабзаҷотҳо, ки ошхонаро як бӯи воқеан хеле дилкашу хуш фаро мегирад. ва худо кунад, ки ба он рӯз бирасем, ки технологӣ ба ин дараҷа рушд кунад, ки бинанда ҳам битавонад ана ҳамин бӯи хушро ҳис кунад. ва барои якум хомшурбо тайёр кардам. Барои чӣ хомшурбо маҳз тайёр мекунам, дар давоми кор хоҳам гуфт. ман барои 4 нафар ғизо тайёр мекунам. инҷо 1 кило гӯшт аст ва барои чӣ дар ин рӯзе ки тантунӣ мекунам хомшурбо меандозам, барои он ки қисмати устухондори гӯштро истифода мекунам, аз он хомшурбо тайёр мекунам ва қисмати лаҳмашро барои тантунӣ мегирам. ва ба дег 1 кило гӯшти майдашударо меандозем ва барои 1 кило 1 коса об баробари 500 мл, яъне об ҳамин миқдор бошад, ки рӯи гӯштҳоро пӯшонад. ва мегузорем ва 1 қошуқча намакро ҳам фаромӯш накунед. ва акнун дар оташи миёна мегузорем, ки гӯшт бипазад ва кафки рӯяшро тез тез мегирем. оташ бояд миёна бошад. вақте ки пурра оби гӯшт хушк шуд, дар тобаи кушод, албатта тантуниро дар асбоби махсус мепазанд, вале дар шароити хона аз як тобаи кушод истифода кунед мешавад. ва дар ним пиёла равған меандозем ва баъдан гӯштҳоро бирён мекунем тақрибан 2-3 дақиқа. яъне гӯштро аз ҳад зиёд бирён накунед, ки гӯшт сахт мешавад, хушмазза намеояд. ва акнун пиёзҳоро ҳам 2-3 дақиқа, ҳамагӣ 1 дона пиёз мегирем. пиёзро ҳам 2-3 дақиқа тафт медиҳем ва баъдан вобаста ба хоҳиш адвия илова мекунем. масалан ман каме филфили сурх ва каме занҷабил андохтам. занҷабил бароси имбир мешавад, имбири хушк. ва акнун 3 дона помидори хурдшударо ва боз инҳоро ҳам 2-3 дақиқа тафт медиҳем. аз ҳад зиёд не, то ки анамун шираяш нигоҳ дошта шавад. ва дар охир баъд ним қошуқча зардчӯба меандозам. ҳам хушмазза мекунад ва ҳам ранги таом бисёр дилкаш мешавад. ва акнун баъди 3-4 дақиқа ки аллакай таомим омода аст, оташро хомӯш мекунем ва гӯштҳоро ба канори дег ҷамъ мекунем. таоми мо омода шудааст ва оташро хомӯш мекунем ва ҳамон гуна ки мебинед гӯштҳоро ба канор мегузорем, то ки анамун соус дар мобайн истад. ва 3 намуди пешниҳод кардани ин таом ҳаст. масалан як намудаш ин тарз аст, ки анамин чапотиро ва ё нони ҳотдогро ҳам метавонед гиред, нони амин тоҷикии худамонро ҳам метавонед гиред. нонро дар амин соус тар мекунем ва баъдан гӯшт мебардорем ва аз анамин сабзаҷотҳое ки мебинед ба ҳар кас вобаста ба хоҳишаш. шакли дигари пешниҳод карданаш баръакс аст. масалан дар инҷо нонро дар соус тар кардем, аз болояш сабзиҷоту лимӯ мекунем, вале дар шакли дигараш нон чапотӣ мегузорем, сабзиҷот мегузорем ва дар паҳлӯяш гӯшт. ва албатта вобаста инҷо ҳама кор вобаста ба ҳамон хоҳиши аҳли хонаводаи худатон ҳаст, ки чӣ хел дӯст медорад. ва шакли сеюмаш содаву осонтар мисли гӯштбирёни худамон дар лаълӣ мекашем
ва бо нону сабзиҷот нӯши ҷон мекунем. умедворам ин дастур писандатон омад. ва барои таоми якум ман хомшурбо кардам. хомшурборо ҳам қаблан пештар кашидам ва барои дуюм аз анаямин тантунӣ барои аҳли хонавода пешниҳод мекунам ва ҳар кас вобаста ба хоҳиши худаш. ва умедворам ба шумо ҳам ин дастур писанд омад. то видеои дигар, дастури таомҳои дигар, худованд нигаҳбони мо шумо бошад. канали кулчақандро дастгирӣ кунед, то ман ҳам бо дилгармӣ барои шумо видеоҳои нав ба нав тайёр кунам. худованд нигаҳбон. То дидор.